ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷей. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ кардам ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дам чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошед, мараман сурат маълумотчам дар WhatsApp имо экранамода роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Бохтар, аз шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Ҳисор, аз шаҳри Турсунзода, аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Кӯлов ва аз дигар тарафҳо аст. ҳам замин, ҳам хона, ҳам квартира. инчунин квартираҳои кредитам ҳастанд ки тариқи алиши ба мошин ва тариқи кредитам мешавад. хоб, барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки аз кадом ноҳия ба шумо хона, замин, квартира ки лозим аст, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 142 сомонӣ навор асар мекунем. марамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон Аэросия бо раво кунанд, ба шумо тавсия метавонам грузоперевозка акаи Ёқубро. ин ака таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд ки борои шуморо аз Москва, территорияи Московский област, территорияи МКАД, метро ва аз ки ҷое ки набошад омада худашон аз ҷои хоб, аз ҷои кортон қабул мекунанд ва борои шуморо ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, Варзоб ва дигар тарафҳо бурда мерасад. инчунин ба территорияи вилояти Хатлон ҳамаи гӯшааш, шаҳри Бохтар, Калхозобод, Уяли, Фархор, Данғара, Панҷ, 25 ноҳияи территорияи Хатлон ва территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. чанд намуд КамАЗ ва мошинои майда дорад ки мошинои майда ки борои шуморо рафта аз ҳамун ҷои хобтон, аз ҷои кортон қабул мекунанд. хоб, сета рақам аст, ҳастеш дар WhatsApp дорад. шумо аз номи канали Рахш ТЖ гап занед, ба шумо бо скидка ва арзон мекунанд. компания беҳтарин аст, компания кай мақсад ки Ёқуб беҳтарин одам аст, мақсад ки оптикордора маромат ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум квартираи фурӯшӣ имрӯза аст ки қарор дорад дар шаҳраки Шарора. квартира тариқи кредит ва тариқи алиши ба лабои намуд мошин. квартира дар шаҳраки Шарора аз политехникум то квартира 5 километр ё ки аз Шарора то ҳамон мақсад то политехникум 5 километр роҳ аст. ҷои беҳтарин, сохтмонаш айни ҳол дар сеюм ошуна рафтеса. як хонага, ду хонага доранд. хоб, аз дуюм ошона то чорум ошонара ҳастай нархҳои як квадраташ $380. хоб, аз панҷум ошона то ҳафтум ошона нархаш $310 аст ки бо хайқатшон суҳбат мекунем. хоб, агар ки шумо тариқи кредит гирен 60% пешакӣ месупоред. агар ки тариқи мошин алиш гирен, мошинтонро бо нархи бозор ҳисоб мекунам. хоб, ин ҳами рақамошон аст. рақамошон дар WhatsApp дорад. дута рақам аст. ҳар рақамошон 24 соат кор мекунад. шахсоне ки мехарем боз маълумотҳои пурраша аз худашон гирем. хоб, квартира дар мақсад ки дар тиреза қуш мешавад ва дӯстони азиз монтаж пантаж ҳамин хеле корошам карда метавад ва передгароткашам карда метиҳанд. агар ки ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳанд. квартира тариқи кредит ҳам мешавад. маромат занг занед. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. дим хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки срочная қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар Дучанора гуфтагӣ аст. соҳиби шаҳри Ҳисор дар Дучанора. ҳамин хел маълумот. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардагӣ аст ки об ва свет аст. якта калидор, як баня дурушта, газхона дорад. дӯстони азиз, оби канал пеши хона кати мегзарад, яъне ки хона тайёр аст, медорӣ фақат зиндагӣ мекунем. ҳуҷҷатошам 100%. нархи хона фурӯхта мешавад бо тариқи маслиҳат кати, яъне ки хонаро омода мебинен, яъне бо маслиҳат мекунем, яъне ки мувофиқи омода дидантон нарх монда маслиҳат мекунем. хоб, агар ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳен, агар хоҳен ки нархша фаҳмидан, шумо дар ин рақамошон занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳам. якташ рақамҳои Тоҷикистон, якташ рақамҳои Россия, ҳардаш кор мекунад. хона тариқи маслиҳат, яъне дар шаҳри Ҳисор, Дучанора. хона ҳамаш тайёр аст. об ҳамаш қоидавӣ. маълумот бештар маълумотҳои пурраша аз худашон гирен. ва дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан боша, маълумот роӣ кунем. мо тариқи реклама, яъне хонаҳои шуморо фурӯшда мегузорем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки срочная бо нархи арзон. хона қарор дорад дар шаҳри Кӯлов, дар қитъаи 4. дӯстони азиз, хоб, бештар маълумотро тариқи телефон худтон мегирем. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 дар хона кардагӣ аст ки хонаҳо хай немхали хонаи коробка, сохтмони нопур аз замини ҳамвор. дӯстони азиз,
6 соти ду дар хона ҳастай ва обсветчам ҳастай. Нархи хона 50000 сомонӣ ҳастай, бо документошам ҳастай. Фундаментои хонамаш рехтагӣ ҳастай. Ин чӣ хеле ки дидесе, хона хай қариб ки мақсад ки хай обшим далши бухтон мекунем. Нархиш 50000 сомон ҳастай, бо агар харидори аниқ бошад маслиҳат дорад. Якумаш рақамҳои WhatsApp 25, дуюмаш рақамҳои дастӣ ин аста, имо WhatsApp дорад. Обшим ҳад рақамҳошон дар WhatsApp дорад, бо рақамҳошонам кор мекунад. Шаҳри Кӯлоб қид ай 4, агар ягон маълумотош хато бошад, худтон занг занед, ай соҳибаш пурсед, нашуд сумош мекунад, боз муомила дорад. Фундаментош тайёр, хона хай обшим хай заминам гӯя мешавад. Марамат дигар маълумоти пураш асосан срочна бо арзон мешавад. Мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастай ки срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 63 микрорайон уфтага ҳастай. соҳибаш маълумотои бештар тариқи телефон. Духонага квартира ҳастай ки дар 8 ошона қарор дорад. доми 18 ошона ҳастай, 55 квадрати метр. бо обсвеи таъмин ҳастай, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни. Дӯстон азиз, мебел ва комнатош аден ванна ҳама чизошам ҳастай. хай маълумотои пурра тариқи телефон. обшим хоб центр пеши Рамашка 63 микрорайон. нархи квартира 370 тай бо муомила дорад. квартира бо ҳамаи чизои замонавӣ ремонт, ҳамаш қоидавӣ. хоб рақамҳошро мегафо кадоми даки лозим аст марамат занг занед. ва дӯстон азиз, чӣ реклама ки дошта бошед, хонаи заминаи квартираи дар мо рӯй кунем, мо рекламаш мекунем ва аз кадом ноҳия, аз кадом шаҳр, аз кадом қишлоқ ба шумо замин квартира ки лозим бошад, фақат дар таги видео нависед. агар ки мо ёфтем, дар видео оянда ба шумо пешкаш мекунем. лайкҳоро гузорем ва навори моро дар WhatsApp имо дигар сайтҳо силкаша падилсаш кунем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар деҳоти Сафобахш гуфтага ҳастай. соҳибош ноҳияи Данғара, деҳоти Сафобахш. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардага. дӯстон азиз ки свечам ҳаста, не ки нашуд обуш ягон чӣ гуфтагӣ нест. бо хайр тариқи телефон нархи худтон мепурсем. нархи хона мегӯяд 48000 сомонӣ бо муомила дорад. инам хеле хонаи средни, нархи 48, нархи арзон. хайр нашуд об ва дигар маълумотошро аз худашон гиред. хоб кадоми даки лозим аст марамат занг занед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастай ки срочна қарор дорад дар шаҳри Бухтар, дар пеши гимназияи Аминҷон, яъне ки дӯстии халқу маҳалла. хоб обши пеши мактаб, боғча, ҳама чӣ дар пешаш. духонага квартира ҳастай ки дар 4 ошона қарор дорад, 46 квадрати метр, бо обсвеи таъмин ҳастай, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, ремонтҳои беҳтар. доми 10 ошона ҳастай, дар 4 қарор дорад. хона мегӯяд полни худ мегӯяд люкс, мақсад ки ремонт кардагӣ. як хонагара мегӯяд духонага кардагем. хоб ҳамаи хонаҳо ҷудо кардагӣ ҳастай. доми 10 ошона, дар 4 ошона, дар назди хона домои буд барш да буд домои нав кардагӣ ҳастай. хоб пеш шуда мактаб, садиқ, боғчаи кӯдакона ва дигар мағоза ва дигар чизо ҳастай. нархи квартира 292000 сомонӣ ҳастай, бо муомилаи хуб дорад. 292000 сомон. кадоми даки аз шаҳри Бухтар ҳамин хел квартира ки лозим бошад, марамат занг занед, боқӣ монда маълумотошро аз худашон гиред ва илтимос навори моро то охираш тамошо кунед ва лайкотонро фаромӯш накунед, албатта гузоред. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастай. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Уртабуз гуфтага ҳастай. соҳибош 3 сотиқ замин ҳастай ки 3 дар хона кардагӣ ҳастай ки обсвет хона инам хеле шикатор монтаж кардагӣ ҳастатун азиз. обши заминаш яъне ки 3 рона нест, яъне ки 2,5 сотиқ мега рона замин 3 дар хона кардагӣ, гирдбанаш маҳкам забор. хоб хай инам хеле хона аста, хонаи коробка ҳастай. шаҳри Ҳисор, сайри роҳ да мега, сайри роҳи Калонда ҳастай. мақсад ки хона пеши таксиҳода ва магазин мактаб мега дар наздикаша. обсветчам аниқ дорад. нархи хона 90000 сомонӣ аст. як хеле арзон мекардагиша намедонам, 90 та гуфтисиам. рақамошон мегафон аст. кадоми даки лозим аст марамат занг занед, боқӣ монда маълумотча гирен. дӯстони азиз, фақат лайк занед, фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. хона ва квартираи арзонам дар далши ҳастай. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ дӯстон боз аст дар шаҳри Ваҳдат, дар тарафи Карасинка гуфтага аст, яъне ки Панҷеконҳода. ҳамин хел маълумото. хоб якхонага квартира ҳастай ки дар 5 ошона қарор дорад, 46 квадрати метр, обсведа ҳастай, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. ва дӯстон азиз, термисам дорад, қатъи оби гарми хунушкати пайстани обмека дорад. шаҳри Ваҳдат дар Карасинка. ай кадоме ки аямҷа боша худаш медонад. нархи квартира 180 тай бо ай қатчон савдо мекунем.
خب квартира хайр мо дора барои зиндагӣ кардан 100% тайёр аст. ин рақамошон аст мегафон кадом мида ки мақсад ки лозим аст метавонен занг занен қатчон суҳбат кунен маълумотои пурраша гирен маромад занг занен. мегзарем ба наҳм хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки арзона ки дар шаҳри ҳисор қарор дорад ки дар деҳаи хосилот гуфтагӣ астае соҳибуш. замин ва хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор деҳоти хосилот 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки якта хонача дорад обсвечам ҳаст. дӯстони азиз хона мегӯяд қариб ки 8 сотиқа мегӯяд яъне ки 7-15 мегӯяд соҳибуш. хоб сертификат дорад ҳамаш 100% астае. замин хайр намҷа нархаш мегӯяд 47000 сомонӣ бо муомила мешавад. خب دوستان عزیز اگر اگه معلومات چه نفهمیده باشید اگه معلومات علاوه‌ای خوین اگر فهمیدن شما در این رقم‌های و ویدیو نویسیشون زنگ زنید معلومات پوشش کنید اگر که کار نکرد در واتساپشون نویسید. مگذاریم بعد دهم کوارتیر فروشی. باز یک کوارتیر فروشی است که سروچنه قرار دارد در شهر دوشنبه در نویه فردوسی یعنی در قربای فدا. خب دو خانه کوارتیر است که در یک ماشین قرار دارد 37 کوادرات متر با وسع تامین است. حاجتخانه آشخانه بنی کوخ دارد دوستان عزیز. доми се ошона мегӯяд соҳибуш дар якумаш қарор дорад. квартира мегӯяд бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. хай атоплени патоплени ҳамаи чизои лозимӣ ҳастай. дар пеши хона мегӯяд саддиқ мактаб мағоза ва дигар чизо. боз дун азиз пеши хона мегӯяд агарот ва сарай дорад. доми се ошона дар якум ошона. хоб қарабоев 21 хай маълумотои пурраша аз худашон мегирен. خانه میگه با همه چیز چورش با زمین مقصد همه چیزی که سرای پاره همه آبشی فروخته میشد با نرخ 315000 سومانی است با معامله میشد. هم زمین هم سرای هم دو خانه کوارتیر در یک ماشین 37 کوادرات همش مهیا است. رقمشون است کار میکنم برام زنگ زنید دیگه معلومات چگیره و دوستان از این بود نوار امضای ما تا ویدیو آینده.